салом ба бинандагони барномаҳои телевизиони Баҳористон ва дӯстдорони санъату мусиқӣ. бо баргузор ва манзури шумо гардидани барномаи шашуми даври дуюми шоу озмуни Парвин, мо низ намоиши Рӯзномаи Парвинро пешниҳодатон мегардонем. бояд қайд кард ки аллакай соли чорум аст ки ин намоиш пешниҳод мешавад ва ҳар мавсими он аз мавсими гузашта фарқкунанда аст. барои ҷолибтару диданӣ гаштани барнома дар тӯли сол баъзе шарту қоидаҳои озмун дигар мегарданд. яке аз навигариҳои озмуни навбатӣ он буд ки дар шарти аввал на ду балки се иштирокчӣ дар ҳар жанр байни ҳам рақобат мекарданд. инак дар даври дуюм довталабон дар жанрҳои алоҳида дунафарӣ байни ҳам рақобат мекунанд. бо гузаштан ба даври сеюм онҳо имкон пайдо мекунанд ки маҳорати худро дар танҳоӣ пешниҳоди ҳайати ҳакамон гардонанд. чун анъана ин навбат низ шоу озмуни Парвин бо ҳунарнамоӣ ва калисони наврас оғоз мегардад. дар барномаи шашуми даври дуюми ин намоиш байни ҳам Ёқуб Ҷамшедзода ва Зулқаъда Султонова рақобат мекунанд. курсиҳои доваронро бошад ишғол карданд. Саидо Амонов мутриб, Фароғат Саидова ҳунарпешаи шоистаи Тоҷикистон, роҳбари бадеии ансамбли давлатии рақсии Лола, Исматулло Холов муовини аввали директори иттиҳодияи эҷодии дастаҳои ҳунарии Вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон, Зафар Абдуалимов овозхони эстрада ва продюсер. миёни сарояндагон аввалин шуда Ёқуб Ҷамшедзода рӯи саҳна меояд. Ёқуб аз кӯдакӣ ба сурудхонӣ шавқи зиёд дошта дар шаҳри Душанбе дар мактаб-интернати миёнаи махсуси санъати ҷумҳуриявӣ ба номи Миратулло Атоев таҳсил мекунад. ман аз хурдӣ шавқ доштам ки овозхон шавам ва ба мақсадам расидам. дидам ҷамоле абру ҳилоле дар зери чашмаш пинҳода холе ақламро бурд холи сиёҳе дил пора кард теғи нигор ақламро бурд холи сиёҳе дил пора кард теғи нигор. Зулқаъда Султонова аз ноҳияи Фархор ба шоу барномаи озмуни Парвин омадааст. ӯ дар мактаби бачагонаи санъати ба номи Муқаддас Набиева таҳсил мекунад. инак бо анҷоми баромади ҳар ду иштирокчӣ доварон ақидаи худро доир ба садо, баромад ва овозхонии онҳо иброз медоранд. ташаккур ба шумо. чеҳраи кушода доред дар саҳна. аллакай каме ҳам бошад шумо метавонед худро дуруст нишон дода, пешниҳод карда, лекин боз ҳам аз ин зиёдтар кор кунед. дар даври се ман гуфтанӣ ҳастам, дар даври се каме қиинтар мешавад ба шумо, душвортар мешавад. барои ҳаминам бо устодатон сурудҳои хубтар интихоб кунед ва кор кунед. муваффақият ба ҳар дуи шумо. саломат бошед. овозам ба Зулқаъда. бо гирифтани 4 овози доварон Зулқаъда Султонова ба даври сеюми озмун роҳ ёфт. навбати баромади ромишгарони наврас низ расид. боиси хушбахтист ки дар кишвари соҳиб истиқлоламон навозандагони навраси боистеъдоду эҷодкор зиёд мегардад. барномаи Парвин бошад майдони таҷрибавӣ ва муаррифии онҳост.
чунин ромишгарони умедбахш иштирокчиёни имрӯзаи озмуни Парвинанд. Саидали Носиров ва Сафарали Ҷалилов дар жанри навозиш ҳунарнамоӣ мекунанд. Биёед ба навозиши зебои Саидали Носиров, ки бо асбоби мусиқавии шайпур баромад мекунад, таваҷҷӯҳ мекунем. акнун Сафаралӣ маҳорати худро манзури доварон мегардонад. Ин ҷавони боистеъдод дар коллеҷи санъати шаҳри Душанбе ба номи Аҳмад Бобоқулов таҳсил мекунад ва нозукиҳои асбоби саксофонро меомӯзад. вақти он расид ки доварон ақидаи худро доир ба маҳорати ин навозандагон иброз доранд. ман барои дастгирии хай оянда барои Саидалӣ ва Сафаралӣ ба ҳарду ино овоз медиҳам ки оянда Саидалиҷон боз бисёртар машқ кунӣ. на оҳанг як хел наравад ва авҷ дорад, ҷое ки ба тоналистҳои баланд мегиранд. ҳамин чизҳои машқ кунед. оянда вақте ки боз озмуба мебиёед, ба шумо муваффақият, ҳардуетон шумо овозам ба ҳардуетон. ҳамин тариқ довари имрӯза Фароғат Саидова ба ҷонибдории ҳарду ромишгар овоз дод. Зафар Абдуалимов бошад, ба ҳеҷ яки онҳо овоз надод. ҳарду иштирокчиро лозим меояд ки тайёрии ҷиддӣ бинанд, то дар саҳнаи даври сеюми барномаи Парвин баромад кунанд. Дилрабо Азимова иштирокчии охирини барномаи имрӯза мебошад. Дилрабо дар жанри рақс маҳорати худро пешниҳоди доварон хоҳад кард. рақиби Дилрабо бо сабабҳои номаълум натавонист ки ба барнома ҳозир шавад. оё ин рӯйдод метавонад ки имтиёзи гузаштани Дилраборо ба даври дигар зиёд гардонад? пас аз тамошои рақси зебое бо номи Сайри Гул аз ҷониби Дилрабо, ки аз ноҳияи Ҷаббор Расулов ба озмун омадааст, ба ин савол ҷавоб меёбем. барои ба як хулосаи аниқ омадани доварон, иштирокчиёни жанри хореография ду рақс пешниҳод мекунанд. Дилрабо барои рақси дуввум омодагӣ мебинад. Зафар Абдуалимов бо суруди маҳбуби бо духтаре вохӯрдам дар саҳнаи Парвин ҳунарнамоӣ мекунад. Дилрабо Азимова рақси дидание пешниҳоди доварон гардонид ва маҳз ҳаракатҳои зебояш барояш имконияти баромад намудан дар даври сеюми Парвинро фароҳам оварданд. Дилрабо 4 овози доваронро соҳиб гардид ва мо имкон дорем ки ӯро дар даври навбатӣ мухлисӣ намоем.
чун анъана бо садо додани суруди Парвин намоиш низ ба поён мерасад. ҳамаи иштирокчиён болои саҳна бо сурур суруд месароянду шоданд. мо ба онҳо барору комёбиҳо таманно мекунем. Парвин, дунё бо ҳам шавад рангин, моем ояндасози ватан, ватан равшан ба мисли Парвин.